салом расомони хурд. имрӯз мо рокки аз сагҳои нигаҳбон бо қаламҳои ранга ранг мекунем. кадом рангҳоро интихоб мекунем? биёед бубинем. Hello little artists. Today we are coloring Rokki from PAW Patrol with our colorful pencils. Which colors will we choose? Let's find out. Рокки мо акун чӣ қадар зебо шуд. офарин ба ҳама. Агар ба шумо рангкунӣ писанд бошад, ин видеоро лайк монед ва обуна шавед. Хайр. Our Rokki is so vibrant now. Good job everyone. If you love coloring, give this video thumbs up and subscribe. Bye bye.